قلبي والهان عمقام الهرر السلطان، تهنيت نسيت الأحزان. ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастем. ҳамаи шуморо ба канал мо хуш омадид мегӯям. имрӯза влоги мо сар мешавад аз тайёр кардани самбусаи алафӣ. дӯстони азиз, имрӯз хостам бо ҳамроҳи шумо дӯстони азиз, апа ва хоҳарои меҳрубон самбуса тайёр кунем. самбуса хамирша нишон надодам, барое ки ҳамаи мо бонувон хамири самбусаро карда метонем. дар иҷа рафтам магазини светофор. дар светофор беҳад кабутиҳо арзонай ва хостам камтарак як зулача самбусаи алафӣ кунам, барое ки 3 сол шидааст ман нахӯрдам. динаи хонамо занг задан очамшон ки самбусаи алафӣ карда истем. хайин кабутиҳо ба алафҳои тоҷикистони худмо намеброяд. мо ба ҳар ҳол тайёр карда истам. аз ҳамаи шумо миннатдорам, апаву хоҳарои азиз, дӯстони гиромӣ, ки имрӯз мо 3000-ра гузаштем. бо дастгирии шумо ман ба ҳамин рӯза расидам. аз ҳамаи шумо миннатдорам ки канали маро дастгирӣ карда истем. дӯстони азиз, ҳар рӯз ба канали мо меҳмонои нав пайваст шуда истанд. шуморо низ хушомадид мегӯям. дӯстони азиз, бениҳоят хурсандам ки мо имрӯз 3000 шидем. ман боварӣ надоштам ки уқа одамо маро дастгирӣ мекунанд. ана то 1000 шидана хела қинай барои блогеро. то одам ҷамъ мекунем, то охир мисол расход мекунем, реклама мегирем, соат мехарем. лекин 1000-ра ки гузаштем, ягон бор на реклама харидем, на дигар. шукронаи аллоҳ ки меҳмонои нав худшон пайваст шуда истанд. дина саҳари қати духтур рафта будам. хостам эндокринологда запис кунам. ростӣ гуфтанд ки запис уже пур шидагай то 14 марта. баъд аз 14 март биё. ростӣ 5 этаж буромадам. гуфтам ай бари 1000 рубл мегузарамам. ана платни медурам. платни дар чек кандан доданам. ба хай рафтам кабинетиш ки кабинетиш маҳкам будай. хай чи хеле ки ҳамин эндокринологда ҳам бепулшда ҳам пулакишда запис карда натониста истам, дуромада нашида истам. намедонам аз чӣ сабаб боша. ростӣ беҳад зиқ шида истам, барое ки хай саломатӣ дар якум ҷо меистам. ам хеле камтарак амин видео мекунам, ай болош гап мезанам, дам мегирам, ба бо давом метиҳам гап задана. хеле бигем бисёр гап занам, нафасам мегира. шавҳарам бо пустина чапана пӯшидай. мега ки бихе ҳардмо якҷоя мерем. рости гап ман рафтан намехоҳам тоҷикистон, барое ки ман шашумда бояд ина 3 моҳ мешавад паспортом тайёр шава ва ростӣ намехоҳам дар тоҷикистон бурам бо азоб бикашам. ҳозир агар ману шавҳарам бирем, айҷа гудакома овардан дар кора, билето беҳад қиматай ва мо уқа пулам надорем ки мисол дукаса рафта бо дукаса гашта бием. ҳозир зиндагии тоҷикистон беҳад вазбинай. хаку ҳар кас дар ҳар хелай. ростӣ агар мисол як хонагаам медоштем, ман мерафтам ба ҷони дил. лекин ростӣ гап хона ки надорем, намефорам ҳамуҷа бирам, барое ки омадан барои мо хела мушкил мешава. ҳозир тоҷикистон рафта омадани ману шавҳарам ба мо хела зарар мерасонад.
то ҳатто ман розӣ нестам ки мисол шавҳарам биравад Тоҷикистон, барое ки аюҷа гашта омадан беҳад қимат аст. Чӣ хеле медонед ман 4 моҳай кор накарда истам, то қа шавҳарам кор мекунам, бо оҷа дасти холӣ рафта намешавад. аида шавҳарам тоқа худшон бираванд, мисол хай то омадани шавҳарам мисол хай намедонам чанд рӯз дам меоям. бози вазъиятҳо безебай ки бисёр одаморо депортатсия карда истанд. боз ҳозир ман розӣ нестам ки шавҳарам Тоҷикистон бираванд, барое ки бисёр одаморо депортатсия карда истанд, ё ки бисёр одамо мегӯянд ки бояд 90 рӯз беста дар ватан. барои ҳамин хай ман маҷбурам ки як кор мебурам, кор мекунам, ягон сумак ҷамъ мекунам барои документҳои кӯдаком. ҳоли дута кӯдак ман паспортошон срокош гузаштагиай. калони бачам хай мактаби русӣ хонда истай. очам мега монаку бачам то синфи 11 да ҳамиҷа бихонам. барои ҳамин хай ура чӣ намекунам, намеёрам ҳозирашда. мумкин каникул шава биёя қати очам. хел бигем хонданда да ҳамон Тоҷикистон мехондай, намемондай очам омаданӣ. очам мега додарат имсол қати зану кӯдакаш Россия мерава. ана бачаи ман синфи 5 мехона. бовар кунед давлени чен мекуна, очаи мара нигоҳ мекуна, вақт вақташ да дороша метия. очама ҳозиро давлениш беҳад ғам дода истай. барои ҳамин давлени чен куна ки очашай мега ки очама ман худам нигоҳ мекунам. очам мега имада наваса неста, имада бачаи кенҷаякимай. рости гап беҳад кӯдак манағз мебина. очам бачаи калонима ранги фарзанди худаш. ина ман 36 сола шидам. рости гап давлени чен карда наметонам. бачаи ман метона ҳамаро ёд гирифта, янгаш нишон додааст. ҳар рӯз қати кӯдако гап мезанем ва ё мепурсанд бачаи майдааким ки ана буваҷон мега атам кай меояд, чандта хоб кунӣ меоя. бачам гуфтам 2 ё 3 хоб мекунӣ атат меоя. мега билет гирифтай? гуфтам не, ҳоли билет нагирифтааст. ана билета гирифт, ман тира мегӯм. гуфтам ана 2-3 хоб кун атат мерава. беҳад хирсандай бачам. ба ман бачама гуфтам ки атат ки омад вахш мебаратон. мега не, мега ман вахш намерам. мегӯм барои чӣ намерай? мега хай ҳамихе очаҷон ман вахш намерам. атам ҳамиҷа чанд рӯзи беста қатимо меистане ки худаш бирава вахш. кӯдакҳои ман хел бигирем агар дар хонаи падару модари ман калон шидагиай. бовар кунем фикр мекуна хонаи худшай. ана хонаи худ монай, хай кун кӯдакан ва ё намедонанд ки уҷа хона соҳиб дора. барои ҳамин фақат бобоша мега ки бобош қати бисёр ҷанг мекуна. бачаак майдаакам беҳад хулиганай. бобома мега ки бихе мега вахш бира. ба бобош мега ки вахш худат мерай, вахш хонаи ту ай. мега баъд сини бобош мега вахш хонаи ту ай. мега иҷа хонаи ма, иҷа мега комнатаи ма ай. мега бихе ай дивани ман фуро замин да хоб кун. беҳад хулиганай. бобош нақл мекуна короша. рости гап бачам калон шидай. беҳад 3 солам гузашт. бачаи майдааким беҳад хулиганай. ранги ҳамин падаршон, аташон ки ҳамихе бисёр гап мезанад. бачашам сини аташ рафтай. очам мега ки бачам то рафтани кӯдакота асабота ором кун. мега беҳад бачат хулиган шидагиай. бовар кунем ягон ҷой обод намонда дар хонамон. чанд бозичаҳо шурӯъ карда будам, як рӯз дар майда мекунам. рости 2-3 рӯз пеш хешумон рафта буд, мошинчаи калон шурӯъ кардам. як рӯз бозӣ накардай, гирифтай шикастай. ана бачаи калони ман бовар кунем 1 сола буд, бозичаҳо харида медодам дар ҳамин Россия. ҳамаи чизошто ҳозира созай. хушрӯ нигоҳ мекуна. уро сини очам гуфтай ки ана оча биби гуфтай и бозичаҳоро гуфтай ман гирифта мемонам, фарзанддор шидам. фарзандон бозӣ мекунам бозиҳои мара. бовар кунем бозиҳоша мебинем на панавай. ҳамихе хушрӯ нигоҳ мекуна. ина ин майда ҳаким як рӯзам намеиста бозиҳош.
барои рафтани шавҳарам беҳад зиқам. Ростӣ метарсам ҳоли брава, агар яке биган 90 рӯз ҳоли туда мумкин нестай граница пересекать кардан. ман намедонам хидмтоққа чӣ кор мекунам, ман намедонам дар иҷа чӣ хел хидмтоққа меистам. ҳаволи паспорт ман мегирам, ҳатман ман кор мебурам, то паспорт гирифтанам халтура мекунам, падработка мерам. ҳозир ҳамаи одамо Турсия рафта омада истанд, граница гузашта. ҳамиқа шавҳар ман мегӯм ки Турсия рафта биен, як рӯз дамегарден миен, мега ман намерам уҷа, ана мега ман хона мерам, хай падару модара хабар мегирам миём. рости гап ман хай мефаҳмам падару модар ғанимат ҳай дидан дар корай неки ҳоли ман фикр кардам кӯдакон меомадану баъд шавҳарам ба фирҷа 2-3 моҳа мерафт меомад. хай неки документош ки ихелӣ шид, барои ҳамин барвақта рафта омадан дар корай. намедонам ки бо гашта дуромадан да мемонанд ё ки намемонанд. ана барои ҳамин беҳад асабои ман вайронай. хай ҳеҷ гап не, меистем ай насибу тағдирмон мебинем, чизе шид нашид. шавҳарам имрӯз ахирон рӯзи коршонай, дига кор намераванд, билетгирӣ мерем, пага насиб кардагӣ боша, оли билет гирифтагӣ набуданд, барое ки ойликошона надоданд. баъд дар иҷа хостам то рафтани шавҳар ма камтарак нигоҳбиниш кунам, бо пирог пухтам барои чойи саҳар монам. дар иҷа боша пироги маам тайёр шид. апау харои меҳрубон ку ба ҳотием пирог чӣ хел омадааст. ин буд навори имрӯзаи мо. дӯстони азиз, ҳар куҷое бошен худованд нигаҳбонтон боша. то наворҳои оянда аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. раҳмат ки бо мо будем дӯстони азиз.